ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар маҳаллаи Калелин гуфтага аст, ноҳияи Сино мешавад дӯстони азиз, ки ҷои нағз мега хона мисли сексия, яъне ки хонаи заминия, хонаи дуошона, ҳавлиш майдатар, яъне ки як ранги сексия ҳамаш дар дурун шаҳр. Обшик 2 сотиқ замин дорад ки 7 дар хона кардага, ки 4 дар хона дар хонаи 2 этажа, 3 дар дига хона дар поён мекард хонаи барак аст, ки 2 та ҳуҷҷат дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон ҳамаш ҳаст дӯстон азиз, ремонти хона, ремонти хуб барои зиндагӣ 100% мешавад. гирди хона полни худ маҳкам сиро шуда мефурӯшад мега бо нархи $47,000. боз савдо ва муомилаи хуб мекунем мега дар назди хона мега ҳамаш шароитош муҳайё, тирезаҳои нави пластикӣ ҳамаш кардаги аст, ки медоред фақат зиндагӣ баъзе ҷош хай ранг бор кардаги нест, фақат ранг бор мекунед, зиндагӣ мекунед, дига хонаош ҳамаш омода ва тайёра, ҳамаш ранги мисли сексия дӯстон. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия дар ин рақамҳо WhatsApp пайваст доранд. кадом метавон ки харидори аниқ бошад, қайтон муомила мекунанд. марҳамат, рақамҳошон дар поёни дига маълумотша гирен дар шаҳри Душанбе. хоб дӯстон, агар шумо хали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, мағоза, ягон гов, мол, техника дошта бошед, дар номери имо ба саб роя кунед, фурӯшда рекламада мемонед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии сарбардарон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар центри ноҳияи Рӯдакӣ гуфтага аст, яъне ки пеши кирпични, дар пеши гимназияда қарор дорад, ки болои каналда. обшим 3 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардага, ки якта калидор, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отделни аст, хона, шкатур, монтаж, дару тирезаҳои пластикӣ дар рӯи нав ва ҳамин хел корош кардага хона ҷои беҳтарин дай хонаи навсохтаи бардарон сиро шуда мефурӯшад мега бо нархи арзон 110,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз камтара ки дига муомила мекунанд. хона мега тариқи кредит ҳам дода мешавад бародарон, дигар шахс бахчон мефаҳмонанд. ҳамин хел хона мега бо чанд навъ дига вариант ҳам доранд, яъне ки кадомтон мехаред дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед, яъне ки бо дига вариантҳои хона ҳам доранд, ки тайёр ё ки дига хел проект ҳам доранд. тариқи кредит ва кадоме ки наличӣ мехарад боз арзон мекунем мега дар инҷа обсвет ҳамаш яъне ки ҳастай. марҳамат, дар ин рақамҳош имо ба саб пайваст дорад, метавонед ки дига маълумот пурраша аз ҳамин ака метавонед гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии сарбардарон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар полигон гуфтага аст, назди заправка, кӯчаи Садовая. ҳамин хел маълумот аст, ҷои беҳтаре мега уже давомло дар инҷа уже полни худ одамо зиндагӣ дорад, ки дар инҷа хона ёфта мега қинай, ки ака мега мо сум дар кошда хонара фурӯшда мудем. обши мега 7 сотиқ замин аст, ки 8 дар хона кардагӣ тайёра, ки обсвет мега пасияни ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, аловхона, ҳамаш қоидави отделник, яъне ки калидор ва ҷои навес ҳамаш ҳаст. баъд рӯи ҳавлиш яъне бетон ҳамаи шароитҳои зиндагӣ яъне ки тайёр аст. ремонти хона беҳтарин, яъне ки хай бо дига маълумотша мегирен. бо нархи $475 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки боз мегад муомила ва савдои хуб мекунем. ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тайёра бародарон. ба кадоми шумо хел хона ки лозим аст, марҳамат, 8 дар хона, 7 замин, кондитсионер ҳамаш қоидави, ремонти беҳтарин, дига маълумотҳои пурра аз рақамҳои поён додаги дӯстони азиз. лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии сарбардарон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабоз гуфтага аст, яъне ки шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабозда қарор дорад. обши мега 7 сотиқ замин аст, ки 2 дар хона дорад, ки дӯстони азиз, ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отделни аст, ки хона
бо ғишти пухта кати омода шудааст ки яъне ки бо сифати баланд кати мега омода кардагием, яъне ки бехушам хали арматур яъне ки мустаҳкам фундаментод ва бетон кати бардоштага ки гирдош яъне ки угулош полни худ мустаҳкам астад. гирди хона полни худ маҳкама ва навесам калидорам дорад ки боз мега 4 дара дигар хонашам мега фундаментош коробка кати рехтаги тайёр аст, подвал, ламина, даврӯзаи нав, рӯи ҳавлишам стяжка дорад ки хона хай коробка аст, фақат шкатур рангу бор ҳамин хел кора мондага бардорон сирошам мефурӯшад мега бо нархи арзон 150 000 сомонӣ. боз камтар дигар муомила ва савдо мекунем мега гирди хона полни худ маҳкам, ҳамаи проектҳои хона, ошхона, дегдонхона, аловхона ҳамаш ҳастай. кадом то ки мехарем боз муомила мешавад, яъне ки савдо мешавад, хона ҳамаш бо ғушти пухтакати деволош, яъне ки берун, яъне ки даврӯзаи ёш, яъне ки семблокати маҳкама. марамат дигар маълумота гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар Маяковский гуфтагӣ аст. соҳиб шоҳри Душанбе дар Маяковский қарор дорад. якхонага квартира аст бардорон дар якум ошӯна қарор дорад. доми 4 ошӯнаи кирпична мегӯяд соҳибшон. 38 квадрати метрае ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, яъне ки бо чизи чораш мега мефурӯшем. спални дорад мега қолинои қимат, термиз, стралка, стиральни машина ва газам мега қати плиташ ҳамаш пайваст кардаги кухни гарнитур, яъне ки ҳамаш ҳаста мега фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ, бо чизи чораш мега мефурӯшем бо нархи 295 000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди квартира дӯстон. ва кадом то ки квартира маъқул бошад бо чизи чораш марамат дигар маълумотша аз рақамошон гирем. хоб шумо агарам хали квартираи фурӯшӣ, замини холиё ки хонаи тайёр, мошин, ягон чиз дигар барои реклама дошта бошед, маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригинал дар номери имо ба саб роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар пеши қараболо мега соҳибшон наздикии ҳоҷи шариф, яъне ки пеши қараболои балдисада қарор дорад. обши мега 4 сотиқ замин аст ки 2 дар хона, 1 та калидор, 2 та кухни, ванна, яъне ки ҳоҷатхонашам ҳастай. хона коробка бардорон гирдаш маҳкам аст. дар инҷа мегӯяд обсвет аст, яъне ки хонаро камтар дига мегӯяд мисол стройка мекунӣ, рангу бор, шкатур ҳамин хел корро медарои зиндагӣ, гирдаш полни худ маҳкамае. бо нархи 130 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо мекунем дар назди ҳамин хона, сирошна мегӯяд сум дара курае. марамат дӯстоне ки ҳам хеле хонаҳои арзон пӯшида, ин ба шумо камтарак кор дорад, метавонед ки дигар маълумотша аз рақамҳои поёмида марамат занг занед гирем. квартираи фурӯшӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат гуфтагӣ аст, дар кӯчаи яъне ки райони Салимзода 28 пеши бозорчаи Гулистон мешавад бардорон. ҳамин хел маълумот астай. якхонага квартира аст дар дуюм ошӯна қарор дорад, 36 квадрати метрае. обсвет ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш отдельни. хонаро хай ремонт средня бардорен аст, бо барои зиндаги кардан мега мешавад, яъне ки хона дар дуюм ошӯна, яъне ремонташ средня, обсветаш ҳастай. бо нархи 155 000 сомонӣ боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки райони Салимзода кӯчаи 28, ҳамин хел Салимзода 28 пеши бозорчаи Гулистон мегӯяд соҳибшон. кадом маълумотша ки нафаҳмидем марамат рақамошон аст, пурра карда аз рақамошон гирем, фақат барои одамони харидор мегӯяд, беҳуда занг назар мегӯяд соҳибшон. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе аз пости чорякорон мега 300 метр болотара мегӯяд соҳибшон дар ҳаминҷа қарор дорад. хонаи ду ошӯна аст дӯстон, подвал матбалаш ҳамаш ҳастай. обши 5 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагия ки хона мега тайёрае, ремонти средни, дарахтони мевадиҳанда, обсвет пастяни, яъне ки мегӯяд сирошна мефурӯшем, вариантҳои алишам ҳастай. бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем. ягон чизое ки аз Россия боша мега хеле вариантҳои алишам ҳаст ва аз Тоҷикистон боша мега квартира кардем, аз Тоҷикистон алиш мекунем. марамат дигар маълумотша аз рақамошон гирем.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст бардуни азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 104 микрорайон мегӯяд соҳибшон. Якхонага квартира бародарон дар 4 ошуна қарор дорад. доми 4 ошунае ки дар 4 қарор дорад, яъне ки навастройка домае. 36 квадрати метрае ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, мебел ҳамаш қоидаве мега ки лаби роҳа мега, яъне ки рӯпарӯи ресторани самандар. ҳамин хел маълумот ҳаст бародарон. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд муомила мекунем. хона мега якхонага, не ки духонагаш кадаган бародарон ки ремонти замонавӣ бо ҳамаи чизи чораш медори фақат зиндагӣ мекунем. аз 300 000 сомонӣ боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем. ҷои беҳтарида мегӯяд соҳибшон. маърамат дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гирем, фақат лайка фаромӯш накунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлиги аст бардуни азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои ноҳияи Сино гуфтага аст, Навобод, Калелин, яъне ки рости ресторани Райхон гуфтага аст. аз мактаби нав камтар болотар мегӯяд соҳибшон. обши мега 4 сотиқ замин дорад, мега ки 14 хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, обсвет, ошхона, баҳния ҳамаш ҳастай. хона ремонти хуб дорад, бо нархи арзон мега мефурӯшем 190 000 сомонӣ бародарон. намедонам ки ин хона дар ҷои Душанбе аст ки манам нафаҳмидам ки тарафҳои Навобод Калелин мега, яъне ки пеши ресторани Райхон. хай кадомитон ки нафаҳмидем дигар маълумоти пурраша аз худашон мегирен. срочно мега бо нархи 190 000 сомонӣ хонаи заминӣ. дигар маълумоти пурра аз рақамошон фақат барои одамони харидор. дӯстон, агар шумо махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, мошин, мағоза, гов, мол ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, маълумоти пурраша қатъи сурatoш дар номери имо васаб рӯй кунед. фурӯшда рекламада мемонед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бардуни азиз қарор дорад дар шаҳри бохта, дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ки наздики, яъне ки сентри дӯстон азиз ки пеши стадиони Юнус гуфтага аст бародарон, яъне ки ҷои нағзда, яъне ки кӯчаи дӯстии халқҳо. ҳамин хел маълумот аст. доми 32 духонага квартираи бародарон дар 2 ошуна қарор дорад, 45 квадрати метрай, об свет мега дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, яъне термизи 80 литра, кондисионери мега 12 куба дорад. хона мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ яъне ки таъмин астай, бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшем, ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мега ҳастай. срочно мефурӯшем бо нархи 215 000 сомонӣ. боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем. дар назди квартира кадоме ки мехарад муомилаи хуб дорад. маърамат дигар маълумотша аз рақамошон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шомансур мега тарафҳои 9 километр, яъне ки доми 9 ошуна мега соҳибшон. якхонага квартираи бародарон дар 9 ошуна қарор дорад, 44 квадрати метр ки якхонагара мега полни худ духонага квартира мега кадаем бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондисионер, телевиз ҳамаш аддин аст ки хона ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ мега таъмин аст. срочно мефурӯшем духонага квартирае. 275 000 сомонӣ дӯстон азиз нархшае ки боз мегӯяд муомила ва савдо мекунем дар назди ҳамин квартира. кадоме ки мехара мега биёд аз пеш бинад, баъд яъне ки савдо мекунем, ҳамаи шароитош муҳайяе. срочно мега сум дар курае. маърамат муроҷиат кунед. дигар маълумотша аз рақамои поёбда гирем бародарон. лайка фаромӯш накунед дӯстон. шумо агар хали квартираи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона ё ки замини тайёр, ё ки барои хона кардан, ё ки мошина, ягон чизи дигар техника, гов мола барои фурӯхтан, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи сурatoш дар номери имо ба ҳасаб рӯй кунед. мо фурӯшда рекламада мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.